ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз сешанбе 22 апрел. $100 баробар ба 1068 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1232 сомонӣ. дӯстони азиз, ростӣ вақт нест барои дигар наварҳоро кардан. барои ҳамин ҳамарӯза мо дар бораи қурбҳои миллии тоҷикӣ, русӣ ва дигар маълумот даст додем. ҳатман дар видео лайк монед, ба канал обуна шавед. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 135 сомонӣ аст. албатта худо хоҳад ба зудӣ наварҳо алиш мешавад, яъне ки темаҳои нав дар ин канали Корвони умр гузошта мешавад. саломат бошед. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.